Assalomu alaykum hamvatanon aziz, do'stoni giromi, barodaroyi ki dar shahri Rossiya, dar shahri Moskva qaror dорам. Man az nomi xudam, az nomi guruhi sozi g'ozi sadoy Zarafshon tabrik va muborakbod megum. Pesh az zaman ba shuma burdboriҳо, саломати сарбаландӣ, хонободӣ соли нави 2026 меомадагӣ баҳри ҳаматон муборак шавад. ҳама медонад ки дар шабакаҳои интернетӣ рекламаҳои консертҳои мо рафта истодааст. худо агар хоҳад иншоаллоҳ дида ба дидор мерасад. рӯзи 2 январи 2026 дар тарабхонаи Кристал Холл консерти Воҷиб Собиров баҳри муфлисонашон баргузор мегардад. ҳамаи шуморо ба омадомади соли нави мелодӣ табрик муборакбод мегӯям. аз номи мардуми Тоҷикистон ба шумо салом мебарем, ба шумо сурдои нав мебарем, то ки дили шуморо шод гардонем. барои ҳаматон бурдбориҳо, хонободӣ, сарбаландӣ, соли нав баҳри мардуми Москва, Новосибирск, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Иркутск, Тюмень, Челябинск, Самара, Ижевск, умуман барои мардуми Россия соли нав муборак бод. рӯзи 2 январ соати 19:00 ба вақти Москва ҳамаи шуморо ба консерти банда муборакбод гуфта мана даъват менамоем. мо хоҳони он ҳастем ки соли нав бо ҳамроҳи шумо қайд мекунем, соли нав бо ҳамроҳи шумо ҷашн мегирем. ман аз Тоҷикистон якчанд сурдои нави қоғозпеч баъри шумо бурда истодам. хонадони ҳаматон пур аз соли нав бошад, кисаватон пури пул бошад. бо сари баланд ба Тоҷикистони азизамо баргардидам. соли нав муборак. Тоҷикистон ба пеш.